ассалому алайкум дӯстони меҳрубон, модарҷону апаҷону хоҳарҷону хуш омадед ба канали ман. иҷода тарзи тайёр кардани мантура пешкаш мекунам. маҳсулоти лозима: об, намак, як дона тухм ва орд лозим аст. яко мешавад ки мақсади худам бе тухм мекуна, худам ба тухм мекуна. вақте ки тухм андохтем, зуволаи мо қаиши хушрӯ мешавад. зуволамона сахти ба дам намегирем, ки ту накуниш хушрӯ осон шавад. зуволаи мантумона ки гирифта шудем, якдам дам метиҳем ша. то вай дам хӯрдана гӯшта мегирем, блендер қайти фарш мекунем. пиёзро ҳам реза карда фарши мантура тайёр мекунем. дар дри фарши тайёр кардаи худмон як қошуқча приправа, як қошуқча зира, як қошуқча мурч меандозем, намак меандозем, об меандозем, рӯған меандозем. ҳамаша хушрӯ карда якҷоя мекунем. баъд зуволаро тунук мекунем. зуволаро ки хушрӯ карда тунук хушрӯ ки кардем, чоркунҷа мебирему фарша монда мантуро мепечунем. иҷода листора гирифта хушрӯ карда такша рӯған мекунем, ба мантуро мемонем болошта.
Иҷада то ҳамаи мантуро печонда шидана, оби таги мантура намак карда дар болои газ мемонем. То мантумон пухта шидана, иҷада камакак зирабой кардастам. мантуи мо омода шуд. Ба мо иштиёи таом. давоми наворум да кӯдакоя тамошо бурда будум. Камакак навор кардум ай тамошошон.